марҳамат бародаро, ба шумо тавсия метам ширкати Даврон ивази иқлим. Касони достиҳои кансани лизинг бошад 918 27 46 46 занг занед. Яъне ки метавона ин ширкат ба шумо ёрдам барасонад ки зимистона тобистон кунем ба мисли Дубай куненша, ну хайр беқим, албатта ки барф қатӣ, но конкретни гарм. Ё ин ки тобистона ҳами хеле хунук кунен ки марҳамат бародаро, рақамҳои ин бародар ба любой ҷой любой намуд кондитсионери зимаи летара меёра дар кор шава, мечаспона дар кор шава, бо ин нагда нафуратон мекана. Ширкати Даврон ивази иқлим муроҷиат кунен то ки ях накунен дар зимистон ва напазен дар тобистон. Видеое ки имрӯз шумо тамош намегум, пешакӣ намегум чӣ видеое, чӣ дар кори ҳамин одама мақсад тарсондан, чӣ кардан, но карда метарса тамошо. Чӣ хеле но карда метарса. Ну тамошо но карда метарса вообще дар кор нест. Хитон медонен ки ҳамин рубрика чӣ хеле видеое. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман чунар вақта Муҳаммад Шарипов ва рубрикаи Страшилка. Ман пешакӣ хотиррасон мекунам барое ки пака сартон соза, мисол тарсидагӣ нестен, ов шабидан дар кор неста исуса. Хотиррасон мекунам ки ссилкаи дар комментария бидагида шумо метавонен ҳози биҷиқен, бигзарен, дар заметкатон беста шитобӣ фаромӯш накунен. Ин ссилка ба шумо имконият метавад ки любой ҷанговар бозингарда дар бурдаш пул кор кунӣ. Ва фаромӯш накун ки агар ки та якум бор регистратсия кардаиста бошӣ, нагӯ ки дер шуда или чанд кас пул кор кардам ман мондам. Не. Та агар якум бор регистратсия кардаиста бошӣ, та плюс дорӣ ки ба промокоди канал бонус ба даст меёрӣ. Яъне ки вақти якум бор регистратсия кардӣ дар папалени якумот промокода истифода бурдӣ, ту метавонӣ мувофиқи сум мондагит як баробар бонус бигирӣ. Мисол 5000 рубл монди дар шотат, 5 та дига бонус ши 10 та мемонӣ бозӣ мекунӣ, меше ну хайс материалта чӣ хел коэффициенто қади бозӣ мекунӣ. Ссилка промокод дар комментария маҳкамай. Рафтем ака. Ҳодиса сар мешава аз як хабари интернетӣ ки дар уҷа хабар дода меши дар бораи зани зомбие ки дар кӯчаҳо сайрогашт мекунад. Албатта ки ба ин кор ҳеҷ кас бовар намекунад. Хай чи ози матра мегум ки дар кӯча зомби гаштаиса бовар мекунӣ? Не, конечно. Лекин мутаассифона ин кор реалӣ буд, ки дар рӯз рух додагӣ буд ва бояд ки ӯра дар ҳамагон паҳн мекарданд. Но хиди история реал не, лекин зан чияй дар барнома мефаҳмем. Барои он хотире ки зомби понятие ки зомби ки дар кино мебинен, ӯ дар ҳаёти реалӣ вуҷуд надорад. Но ин зан чӣ хели зан буд ки чӣ кор мекард ки ӯра зомби гуфтанд. Баъди хабарҳои текстӣ дар интернет пайдо мешава видео. Якумин видеое ки аз тарафи шоҳидо ба навор гирифта шудаги, яъне ки ягон пранк, ягон чи нестай. Ва ин махсус тайнаи сообщество мешава ки чунин зана ном мегузоранд зани зомби аз Сиэтла. Барои чи тайна? Барои он хотире ки ҳеҷ кас намефаҳмед ки чӣ гап рафтаистай ва ин кор чияй худаш. Якумин видеое ки 5 майи соли 2011 ба навор гирифта шудаги. Албатта ки видео дарҳол ба тамоми интернет паҳн мешавад. дар ин навор дида мешавад як зани ки рӯш пиркидагие ва сараш боша нимкола тарошидагие. Қадамзани ӯ боша, албатта ки маҳз ҳамин қадамзаниш ба мисли зомбия меланга ва дар пош як попши дора. Дар дасташ боша як чизи хунолудай. Шахсе ки видеоро ба навор гирифтагие, ӯ мега дар назараш мерасид ки ба мисли як халтаи хунолудай. Ба ғайр аз наворҳое ки дар интернет паҳн шудагие, дар бораи ин зан ягон маълумот дар ӯ вақт набуд. Баъди навор баромадан дарҳол политсия ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад то ин ки ӯра манъ кунанд. Ай ҳамада ҷолибиш дар иҷа онае ки и на розыгришай на пранк. Лекин боз ҳодисара ҷолибтар оне мекунад ки хай розыгриш набоша, пранк набоша. Пас чияй? Ҷавоб дар ягон ҷо набуд. Баъди видеои короткие ки ҳоло мо шумо тамошо кардем дар TikTok паҳн карда шудагӣ буд, боз як видеои дига пайдо мешавад ки дар YouTube паҳнш мекунанд. Лекин и такрори видео набуд. Дигар видеои аз инда дарозтар. Лекин ҳамин зан боз ай дигар ракурс, ай дигар тараф. Яъне ки бо дига одам дидай, сабт кардай. Ва албатта бародаро, ҳама вақт мо хотиррасон мекунам видеои даҳшатнок, ҳамин хеле як хусусият доранд ки
ҳама ҷой даҳшатнок шуд, дар кадри YouTube монда намешава. ҷои самый интересниш ки монда намешава, шумо медонед дар куҷое? Дар Telegram канали ма. ҳеҷ кара нагин. ссилкаш дар описание ва дар якум комментарие ки ссилкаи бозӣ мондагиаст закрепит кардаштагиай. Суратчо аз ҳамҷая меброрум, гум мекунам, штоби леви одамо надроян. Шухӣ мекунам, будрояну, но ки надроя. Одамои асҳабуд вайрона ё ин ки кӯдако ё ки мақсад уҷат мактуби саломатӣ нестаю Telegram. ҳар кас надроя. хитон дидесен ки ма чӣ гуна контента уҷа мепартом. Контенте ки на барои ҳамаай, на дар ҳама ҷо партофташ мешава. Илтимос. Просто яхе одамо медроян ба мега братан ҳамихе чиз жуд кирад. Чӣ баи меда иҷа мепартои? Охи иҷа ҷошам хелияй. И кадра хубиш чие ки ба мисли кадри пешина мо фақат аз пуштш ё ин ки байри сараш намебинем. Дар иҷа рӯшам дида мешава. Рӯю сафедай, даҳанаш сиёҳай ба мисли ё ин ки дар рӯжа хунай ё ин ки ягон мақсад сиёҳ ҳамхе ҷазир сиёҳай. Намуди зоҳирӣ хеле ҳам бад ба назар мераса. Политсия боша ҳамроҳи ӯ рафтестанд ва мехоҳанд ки ӯра манъ кунанд. ӯ ба суханҳои политсия тамоман аҳамият намета ва давом мета рафтанша. Ба мисли оне ки аз дарди хеле ҳам сахт ранҷ мекаша, доду фиғон мезана. Ҳамихе хабар астае ки задухурди политсия бо ин зан хеле ҳам дароз давом кардагие ки дар охир ӯра тонистанд қатъ кунанд ва дар замин хов кунанд. ба ғайр аз ин ду видео боз як видеои дигар дар интернет пайдо мешавад ки дар ин видеош мо ба ғайр аз дидани намуди зоҳирӣ бо метавонем суханҳои ӯра бишнавем ки дар муқоиса аз дигар видеоҳо дар ин видео суханҳои ӯ камтар фаҳмотаранд. яъне ки дар ин видео суханҳои ӯ чие? Ӯ чӣ мега ва чӣ мехоҳад? вақте ки ӯ доду фиғон кардестад, дар суханҳош шунавида мешавад ки ӯ зора дора ба политсия то ки ӯра ба беморхона набаранд. ва боз як факти дигаи ҳодисара ғайриоддию даҳшатнок мекуна, и ҳамоне ки ин зан аз политсия зора мекуна ки кӯдаки ӯра нагиранд. Кадом кӯдак? яъне чира дар назар дора бигем, агар мо бояд аҳамият дем ба як факте ки қобчаи хунолуде ки ӯ дар даст дошт, айни замон дар дасташ нест, лекин дар дасташ дигар чизай. чизе ки агар ба суханош муқоиса кунем, ба мисли кӯдак ба назар мераса, ё ин ки калаи кӯдак. И охирон наворе буд ки ба поён расид ва дар пушти худаш саволҳои беҷавоб монд ва дар байни халқ хеле ҳам ғавғо бардошт. ба он нигоҳ накарда ки ин видео ба тамоми ҷаҳон паҳн шудагӣ буд, ягон хел официални хабар ё ин ки маълумот дар бораи и гуфта шудагӣ нест аз тарафи политсия. ва чиш ҷолибае ки ягон касам ягон хел заявление дар ҳамин бора навиштагӣ нест. ба он нигоҳ накарда ки политсияҳое ки дар видео дида мешаванд, яъне ки мебинишон кадом политсия кадом департаментае, ва ин ҳолат дар новостиҳо буд, политсия дар ин бора ягон хел маълумот надода. албатта вақте ки официални дар ин бора политсия ҳам намега ки чӣ гап буд, чӣ кор буд, чӣ шидагии зан ки буд, одамо маҷбур мешаванд ки фикрҳои худшона бигӯянд ва чанд теорияҳои хеле ҳам ҷолиб дар борае мебарояд ва худи хабар ба ҳама ҷо паҳн мешавад. албатта вақте ки ягон хел маълумот намебарояд, теориҳое ки одамо мегӯянд, бисёриҳо мегӯянд ки дар рӯи гримай, ин видео дурӯғияй, дигараш, лекин ба ин қадар масштабни буданаш дурӯғ буда наметавонад. агар ки дурӯғ ҳам боша ки дар новостиҳо баромад, ҳадди ақал политсия мехеза мега ки ин реалӣ нест, лекин ӯ на рад мекунанд, на тасдиқ мекунанд. агар тасдиқ накунанд, ягон корие ки ӯра бояд нагӯй. агар ки намебуд реалӣ, открито ин баромадан рад мекарданд. лекин агар боша ӯ рад кунӣ, ин уже гапи дурӯғ мешавад. барои ҳамин хотир радам кардагӣ нестанд. худтон фаҳмидем ки ҳозир шумо чӣ хел девона мешавед ки блин чӣ будаганаи вот
тамоми одамое ки дар ин бора дарак доштанд ваён ҳам хел девона мешаванд. Ягона маълумоти наве ки дар ин бора пайдо мешавад ва дастрасӣ ҳамагон мешавад, ин маълумоте буд ки суҳбати ратсияи политсияҳо буд. Албатта суҳбати ратсияи политсияҳо дар сайти Общедоступный Бродифай мондагие ки любой одам метавона будура гӯш кунад. Яъне ки дар ин сайт истифодабарандагони интернет записи именно 5 мая дарёфт мекунанд аз райони Сиэтл, ки албатта дар ин записҳо гуфта мешавад ба тавассути ратсияи политсия маҳз суханҳо дар бораи ана ҳамин ҳолат ва ин суханҳо ҳам бигем аз худи ҳолатда даҳшатноктарам ҳастанд мешавад. 3:08:16 дар запад як занак ба тарафи восток равона мешавад. Дар кӯчаи Уэст Барент аз рӯу пои ӯ хун ҷорӣ мешавад ва ҳамчунин ӯ дод зада лангида раҳ мегардад. Ба назар мерасад ҳамчун зани сафедпӯст дар синни соли аз 20 то 30 сола. Бадани хароба бо сари тарошидагие ки пораҳои мӯҳи коричнӣ доранд. Дар бадани футболкаи серӣ ва синни ҷинсай бо як пойафзол. Яъне ки аз ин записҳо мо чӣ мефаҳмем ки аз описание ки политсия ба тавассути ратсия бо якдигариш гап задагие хуб фаҳмида мешавад ки маҳз ӯ дар бораи ана ҳамин ҳолат ва дар бораи ана ҳамин зан гап задистанд ва реаксияи худи политсияҳо реал ния, яъне ки дар инҷа кадом факташ янима карда мешавад. Факти оне ки ин сохта буд ё ин ки ягон пранк буд, инра метавонем ки дафт кунем усу. Яъне ки наметавона пранк боша. Политсия пранк мекунад бад ки записҳои ратсияшон дар официални сайтай ки любой кас метавона тафтиш кунад. Не. Фамас и яктарафа мекунад як теорияи дигара ки и порчаи филмай, яъне ки ҳодиса аз филмае ки дар ҳамин территория ба навор гирифта шудааст буд ҳамун вақтҳо. Иша мо метавонем ки вариантам хат бизанем. Рӯзи душанбе дар Уэсли дида шуд гурӯҳи наворбардоро барои навори филми HBO бо номи Кимми. Бале дар инҷа боз теориёе пайдо мешаванд ки махсус пиархода барои реклама кардани худи филм аз тарафи киностудия. Лекин кадом кор и теорияро рад мекунад ки ин кадрои кино ё ин ки рекламаи кино набуд, а ин кино короче ин ҳодиса дар кино тамоман алоқамандӣ надорад. Онеш ки якум дар ин кор реални политсия буд. Дуюм записҳошон дар официални сайт буд. Сеюм вақте ки филм мебарояд ягон хел дар уҷа ягон амуд кадр дар бораи зомби нест ва чунин кадре ки шумо дидистен ин хел кадр нест дар ӯ кино. Вообще дига тематикаи кино. Баъди ҳамаи теориҳое ки пайдо шудан хуб, то ки одамо метавонистанд ки фаҳманд чӣ гапай, лекин ҳамаи теориҳоро чӣ хеле ки диден доказательствош ҳастае ки рад кардем. Боз як теорияи дига пайдо мешавад ки мутаассифона иш ҳам рад карда мешавад. Ин теорияш чӣ гуна буд? Ин теорияш хеле ҳам агар фактоша надонӣ фикр мекунӣ ки маҳз алоқамандӣ дора ба ҳамин, лекин мутаассифона не. Ин чӣ гуна теорияе? Яъне ки аз ҳамада теорияи популярне ки дар ҳамин кор алоқамандӣ дошт, и оне буд ки ин зане ки зомбиш меномиданд дар асл Мерлин Стенлой, зане ки ба ӯ хеле ҳам бадраҳмона ҳуҷум кардан дӯстписари пешинаш ва сагаш, ки дар натиҷа ӯ хеле ҳам осибҳои вазнини ҷисмонӣ мегирад ки намуди зоҳириш ҳамун намуди ба назар мерасад ки одамо ӯра зомби ном мегузоранд. Яъне ки вақте ки мебинанд ба мисли зомби буд. Ва ҳамин хел маълумот мебарояд ки ҳамин кадрое ки дар интернет баромад дарҳол баъди ҳуҷум ба ҳамин зан пайдо шудагиянд. Лекин ба оне нигоҳ накарда ки чӣ қадар одамои зиёд дар ин бора гап задагиянд ва ҳамин хел фактора гуфтагиянд, ҳамаи фактора мешавад рад кунӣ. Яъне барои чӣ? Барои он хотире ки ҳуҷум ба Мерлин Стенло, яъне ки занире ки дӯстписари пешинаш ба ӯ ҳуҷум кардагия дар Кентуки рух додагия, на ин ки дар Сиэтл. Ҳуҷум соли 2015 рух додагия, пеш аз оне ки TikTok пайдо мешавад. Чӣ хеле ки мо медонем якум видео дар TikTok буд. Яъне ки 6 сол пеш аз оне ки видеои ин зане ки зомбиш гуфтанд ба навор гирифта шудагия. Ҳуҷум 6 сол пеш буд, яъне ки 6 сол ҳам хеба гуфта гашта дар кӯча. Не. Теориҳои ҳар гуна барои чӣ мебарад? Барои он хотире ки агар ки мардум ҷавоб наёванд дар ягон ҳодисаи рухдодагӣ, ӯ аз худшон ҳар чиз меган. Намехостанд ягон кас бовар кунад ба оне ки дар аслам изан аз мурдаҳо хестагия ё ин ки зомбия, барои он хотире ки чӣ
кадом одам дар ин замона ба зомби бовар мекунад ва бо мехостанд яъне ки агар ягон гапе ки леви мебаромад дигарош ҳам ки дастгирӣ мекардан цепной реаксия мешид дига ҳам теория мерафт ва як чизи дигааш ки ҳеҷ кас намехоҳад ки қабул кунад ки зан действительно ай мурдаҳо хеста ё ин ки зомбиай он буд ки дар ҳамон вақт бисёр ҳолатҳое дида мешид ки ягон одам худша ҳамчун зомби гирифта рафторои ҳар гуна мекард ва ин хел ҳолатҳо бисёр мешид. Ҳиндустон, марти 2021. баъдан то ки халқа камтар ором кунанд, оромтар шаванд, и видеоро маҳкам мекунанд аз ҳар ду сайтҳо, YouTube, TikTok. Яъне ки касе ки мепартофт удалид мешид автоматически. Албатта вақте ки дутаи сайтҳо маҳкам мекунанд, бо сайтҳои дигаре ҳастае ки дар уҷа метавонӣ дастрас карда. Албатта якеш Telegram канали мо. Як факти дигареш ки ин ҳодисаро даҳшатнок мекунад оное ки яъне ки запрет кардани маълумот дар ин бора ва удалид кардани видео аз дигар сайтҳо. Яъне халқ метарса ки хеле ҳам ягон чиз даҳшатнок будае ки иро удалид мекунанд ва дар бораи маълумот наметаҳанд. Ва баъдан бо теорияи дигар дар байни халқ пайдо мешавад ки ин мумкин зане бошад ки дар натиҷаи ягон садамаи автомобилӣ ба чунин ҳолат гирифтор шудагиае ва кӯдакаш мурдае дар натиҷа. Лекин агар ки кӯдак мемурд дар бораи хабар медоданд ё ин ки вообще дар отчёти политсия ягон хел ҳолат дар бораи садама дар бораи хел чизҳо гуфта шудагӣ нест, дар ягон ҷо нест. Ва як факти дигааш ки агар ки ӯ ба садама дучор шава баъд сараш кал мешавад нимкула. Но агар ки хай бигӯем сӯхтае, мумкин пажар шудае сӯхтае, возможно, но ба ин дараҷа намешавад ки сар именно тарошидагие чӣ хеле ки шумо дар кадр дидин ё ин ки рехтагие мо. Агар ки месӯхт мо шумо медонед чӣ хеле месӯхта ки қайқаша бо наемонад, ҳамаш алов мечаспа вж нос нест мешавад. Як теория дигаре ҳастае ки иш бале росттар метавад и оне ки ҳамин зан ё ин ки гирифтори бемории ягон хел рӯҳия ё ин ки гирифтор ба маводи мухаддирае ки ин ҳодиса иро оварда ба чунин ҳолат расондагие ё ин ки ҳар душай одновременно ва ба сабаби оне ки отчётҳоро дар бораи маводи мухаддир паҳн намекунанд то ки шахсияти одам масадчӣ нашава, хабари ирам можад ки аз ҳамин хотир паҳн накардагие. Мисол агар ки гирифтор ба маводи мухаддир мешид, полисия вақте ки ҷавоб медод бояд ному фамилияи ӯро бигӯянд ва бигӯянд ки анами хеле вай дора мушкилӣ бо маводи мухаддир дора. Лекин дар территорияе ки ияй ин хел корро ошкор намешаванд. Албатта маводи мухаддир метавонад ки намуди зоҳирии одама чунин кунад ба мисли ин зан мӯи сараш рехтагӣ ӯ мақсад ранги намудаш пиркидагӣ ки ӯ дигар ҳеҷ чизам намехӯранд. Либосҳои даридагиву кӯҳнаву автоандоми хунолудаш ба хотири оне ки ягон кас задаиша ё ки ягон намуд сабутилники ранги дигар худаш ё ин ки вообще бездомни будае, бехона будае, бомуж будае ки дар натиҷа ҳама ҳами якҷоя шида намуди чунин шидае. Бале, теориyaҳо бисёри бад буданд. Иш зана бовар мекарде ки бо рад мешид. Бо иша мехости бовар кунӣ ки бояд дигаш пайдо мешид. Лекин росташ дар асл чӣ гапай тамоман дигар хелае. Дар асл чӣ рух додагиае. Бо он нигоҳ накарда ки моҳҳо аз байн мегзарад. ҳолат ҳамин қадар ноумедӣ мешавад ки чӣ хеле ки шумо ҳам тоиҷаро тамошо карда бошед, агар ба мисли шумо ҳам масад фикр мекунед ки тамом ин ҷавоб надорад, дар асл чӣ рух додагие ҳеҷ кас намедонад. Мардум ҳам хеле фикр мекард. Агар ки шумо ҳам тоиҷаро тамошо карда бошед, дар комментарияш то мо бифаҳмам рақами 5 монем, просто рақами 5. Ман мефаҳмам ки шумо тоиҷаро тамошо кардагин. Ҳамаи ҳолата мефаҳмонад ки дар асл чӣ рух додагие. Чӣ? Записи политсия, записи ки ба тавассути видеорегистратсияи политсия ба навор гирифта шудагие. Наҳами марти соли 2022, яъне ки ба наздикӣ, аккаунт дар YouTube бо номи Ребека МС як видео дар канали худаш нашр мекунад ки ҳамин ҳолата сирша ошкор мекунад, яъне ки ба мардум мефаҳмонад чӣ гапай. Ба он нигоҳ накарда ки муддати хеле ҳам дароз аз ин байн гузаштагӣ буд ва бисёри халқ дар ин бора фаромӯш ҳам кардагӣ буд. Лекин Ребека ба хулосае меояд ки ин корро ба дӯши худаш бигира ва дар саволҳои беҷавоби халқ ҷавоб диҳад. Эй хонум,
эй, шумо созен? Мегӯй ба мо ки чӣ рух додааст? И дар асл хуна ё ин ки и хуни айростия ё ин ки не? Ба мисли хуни дурӯғӣ ба назар мерасад. Ман фикр намекунам ки хуни айростӣ боша. Ямаш мулежай. Рӯи ӯ сӯхтагие? Не, и макияжай. Иам хел гримай ба монанди зомби. Чӣ хеле ки полисия гап зада истае бародаро дар кадр шумо мебинед, дар нагрудной камера меган дар полисия масалан Лондон дар мода маста вақте ки полисиёро мебинед дар пешон ҳамихел махсус чиз дагия камера қайта вақти муошират мекунанд гап мезани ягон чида камера дар уҷоам ҳамихел масалан давлатҳои пешрафтада ҳамихеле барои чӣ хотир ки мақсад ягон чиза реально доказателш ҳастае ки полисия ягон қонуншиканӣ намекуна аз вазифааш сӯистифода намекуна. Ҳама вақт любой коре ки мешавад запис мешавад. Аз ҳамин хотир дар давлатҳо полисия наметавонанд ба ту ҳуҷум кунанд бизананд бе ягон причина сразу. Чӣ хеле ки дар Россия мебинед. Вақте ки медико меоянд зана мебинанд мефаҳманд ки дар асл ӯ ҳатто захмӣ нестай ва тамоми намуди зоҳириш сохтае. Дар рӯш гримай ба монанди зомби. Чӣ хеле ки ҳамаи мо шуморо девона кард ва тамоми мира тамоми ҷаҳонро девона кард, ҳамин хел полисияву медикоро ҳам девона мекунад. Албатта аз ин кор ростиш чӣ буд? Аз ин кор ростӣ реалниш ҳамон буд ки реални полисия буд. И реални ягон кино набуд. Лекин даҳшаташ чӣ буд? Даҳшаташ ҳамон буд ки худи зан ҳамаро девона карда. Худаш. Ва аз ҳамада ҷолибаш дар давомаш яъне ки изан кияй? Номи аслии изан ҳаст Кимбер Ликасай. Фош шидани ин сир ба сайти социалии ӯ мебара. Баъди оне ки ин запис паҳн мешава, Кимбер дар социални сайти худаш ҳамон хел гриме ки дар ҳамон вақт кардагӣ буд ҳамчун зани зомби аз Сиэтл, ҳамон хел сурата хушрувак дар социални сайташ мепартояд дар страницаш. Ва дар тагаш менависа ки мо муши лаборатории шумо нестам, яъне ки муш барои санҷиш, барои омӯзиш. Ва ҳоло шумо тамошо мекунед ва мегӯед ки хайр ту дар аввал гуфтӣ ки дурӯғ нестай, пранк нестай, чие? Бале, ин кор пранк набуд. Ин кор дурӯғ ҳам набуд, яъне ки полисейскиҳо дар асл полисия буданд. Мақсади зан дар чӣ буд барои кора кардан? Мақсадаш ки ӯ диққат ҷалб кунад ба худаш ва суханҳои худша, суханҳои политикии худша ва норозигиҳои худша буга. Аввал ҷалб кунад диққата ба худаш ва чунин суханҳои худша ба ҳамагон бирасонад. Яъне ки натиҷа шахсияти аслии зомбизани сиэтлӣ як актриса буд. Албатта дар ин кор хубиш ҳамое ки дар рафти оне ки ин қадар одамо девона шидагиянд, ин қадар вақт кашидагия ин кор, ягон кас зарари ҷисмонӣ дидагӣ нест. иш хуб беҳтарин. Лекин марали ҳамин ҳодиса чия? Яъне ки чира мефаҳмонам? Бинем ки тамоми дунё девона шидан ва чӣ гуна теориҳо пешниҳод кардан. Лекин дар охир ҳамон қадар теориҳои даҳшатноке ки ӯ пешниҳод кардан, охираш ҳичи баромад. Аз ҳамин хотир просто суханда, просто гапда, просто хабарда ҳавоӣ бовар накунед. Чизе ки мешнавен бовар накунед. То худтон ӯра тафтиш накунед, насанҷед, аз пеш набинед. Ҳамода хайр, то видеоҳои оянда.